Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз, тамошобинони арҷманд, шукри Парвардигор, ки боз ҳам ба дидори ҳам расидем. Умедворам, ҳамагон тансиҳату саломат ҳастед. Шавкати Муҳаммад бо шумо ҳастам ва барномаи хабарии таҳлилии Паёмнюзро бароятон тақдим мекунам. Ҳоло мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. Мусобиқаи маошдиҳӣ ба ситоди мубориза бо корона ва пинҳонкунии кӯмакҳои миллиондолларӣ аз хориҷ ворид шуда. Иттиҳоди Аврупо аз ҳукумати Тоҷикистон тақозо кардааст, ки аз таҳдиди журналистон даст бардорад. Сӯистифодаи консулгарии Тоҷикистон дар Истанбул аз кӯмаки туркҳо. Фавти шахсиятҳо ва фаъолони ҷомеа аз мубталоӣ ба коронавирус. Тамошобинони гиромӣ, тӯли ин ҳафтаи охир дар Тоҷикистон сару садоҳое ба миён омад, ки кормандони баландмартабаи Тоҷикистон маоши якмоҳа ва баъзеашон ҳатто яксолаи худро ба ситоди мубориза бо паҳншавии вируси корона гузарониданд. Ҳамин тавр, дар Тоҷикистон маъракаи нави ҷамъоварии маблағ шурӯъ шудааст. Сар аз маоши кормандони буҷавӣ то кӯмаки ихтиёрии соҳибкорони хурду бузург ва корхонаву идораҳо. Ин маърака замоне шурӯъ шуд, ки Эмомалӣ Раҳмон, раисҷумҳури Тоҷикистон, маоши якмоҳаашро ба ҳисоби махсуси ситоди мубориза бо корона гузаронд ва аз фонди захиравии раисҷумҳур 12,5 миллион сомонӣ барои кӯмак ба табибон ҷудо кард. Бо пайравӣ аз ӯ аввал вазирону раисон маошашонро ба ситод фиристоданд. Сипас ин маърака то муаллимон ва ҳатто фаррошони идораҳои давлатӣ расид. Ҳама ихтиёрӣ, албатта, мисли ҳамеша, мисли маъракаи фурӯши саҳмияи Роғун, ки ҳатто кӯдакони боғча ихтиёран барои саҳмия пул ҷамъ карда буданд. Ёдатон ҳаст? Албатта, дар чунин шароити ҷамъоварии маблағ студа нест ва боиси таҳсин аст, аммо масъала миқдор ва ба куҷо рафтани ин маблағҳост. Тамошобинони гиромӣ, бузургтарин кӯмак дар ҳаҷм албатта ба раисҷумҳур тааллуқ дорад. Раисҷумҳур тибқи ҳисобҳо аз 75 то 125 ҳазор доллар маош мегирад, ки баробар ба маоши беш аз 1000 муаллим ё духтур ва 2-3 ҳазор фаррош аст. Маоши яксола не, маоши якмоҳааш 125 ҳазор доллар. Яъне бояд 1000 муаллим аз баҳри маошаш гузарад, то ба миқдори маоши якмоҳаи раисҷумҳури Тоҷикистон маблағ ҷамъ шавад. Ҳамчунин раисҷумҳур аз фонди захиравиаш 12,5 миллион ҷудо кардааст. 12,5 миллион сомонӣ, албатта маблағи кам нест ин. Аммо масъала инҷост, ки ин маошу фонд аз куҷо сарчашма мегирад ва то кадом сатҳ қонуниянд. Раисҷумҳур маош мегирад, бо махсус фонд дорад. Раисҷумҳур маошашро аз мардум пинҳон медорад. Айни ҳол ягон нафар намедонад, ки раисҷумҳури Тоҷикистон чӣ қадар маош дорад. Ягона маълумоти дастрас ин аст, ки як замон чандин сол пеш 24 ҳазор доллар маош мегирифт. Сипас ду ё се маротиба онро 100%, 50%-ӣ боло бурданд. Ҳеҷ раисҷумҳуре, ҳатто раисҷумҳурони кишварҳои абарқудрате мисли Амрикову Чин, ин гуна маош надоранд. Барои мисол, раисҷумҳури Амрико ҳудуди 35 ҳазор доллар маош дорад. Раисҷумҳури Русия ҳудуди 12,5 ҳазор доллар. Медонед, раисҷумҳури Чин чӣ қадар маош дорад? ҳамагӣ 1700 доллар. Раис ҷумҳури Чин, як кишвари абарқудрат, моҳонааш 1700 доллар аст. Аммо дар Тоҷикистон чӣ? Маоши раис ҷумҳур аз ҳисоби буҷа. Буҷа аз ҳисоби андоз таъмин мешавад. Андоз аз кисаи мардум ситонида мешавад. Мардум амалан корфармои кормандони буҷавӣ аст ва бояд донад, ки пулаш ба куҷо масраф мешавад ва кӣ аз он истифода мебарад. Ҳамин тавр нест? Албатта бояд ҳамин тавр бошад. Аммо Эмомалӣ Раҳмон маошашро аз корфармояш пинҳон медорад. Корфармо халқ аст, корфармо мардум аст, намедонад, ки ин хидматгораш чӣ қадар маош дорад. Яъне амалан пули корфарморо ғасб карда, бе иҷозаи корфармо барои худаш истифода мебарад. Яъне ҳаҷми маоши Эмомалӣ Раҳмон ғайриқонунӣ аст ва дуздӣ маҳсуб мешавад. Аз рӯи қонун ҳамин хел аст. Корфармо ба ӯ иҷоза надодааст, миллат, мардум ба ӯ иҷоза надодааст, ки ин қадар маош дошта бошад. Ҳоло Эмомалӣ Раҳмон аз он маоши ғайриқонуние, ки 28 сол аст бо зур аз кисаи мардум мегирад, ҳамагӣ як моҳашро барои кӯмак ба бемороне, ки дақиқан бо айби худи Эмомалӣ Раҳмон сироят шудаанд, ҷудо кардааст. Куҷои ин кор иқдоми хайрхоҳона аст? Куҷояш? Акнун тамоми моҳонагирҳо, тамоми маошхӯрони давлатӣ маҷбур ба пайравӣ аз ин иқдоми ватандӯстонаи Эмомалӣ Раҳмон мешаванд. Дар ҳоле ки моҳонаи дигарон, ҳатто вазирону раисони кумитаҳо, бо фарқ аз Эмомалӣ Раҳмон на танҳо ҳалол аст, балки ба маротиб камтар аз он аст, ки бояд гиранд. Масалан, як вазир ҳудуди 500 доллар моҳона мегирад, ки 150 то 250 баробар камтар аз Эмомалӣ Раҳмон аст ва дар хури вазиру раиси кумитаву оҷонсиҳо нест. Барои 500 доллар як вазир як моҳ медавад. Барои 500 доллар. Роҳи боз кардани роҳи фасод ҳамин аст. Як пули камро медиҳанду мегӯянд: ҳисобатро ёбу қандатро хӯр. Баъд ин вазирону кабирон ба кисаи мардум чашм ало мекунанд. Ҳамин 12.5 миллионе, ки аз фонди захиравии раисҷумҳур ҷудо гардидааст, расонаҳои давлативу тамаллуқкорон инро ҳамчун як саховати камназир ҷилва медиҳанд. Саховати Эмомалӣ Раҳмон, саховати пешво, дар ҳоле ки он ҳам аз буҷа, яъне аз кисаи мардум ҷудо мешавад ва ҳаҷми он баробар ба 380 миллион сомонӣ аст. Ҳар сол ба ин ҳисоб 380 миллион сомонӣ аз буҷа ҷудо мешавад. На раис ҷумҳур, на вазорати молия ва на парлумон, ки ин қонунро тасдиқ кардааст, барои ягон тини он ҳисоб намедиҳанд, ки ба куҷо масраф мешавад. Ва аз ҳамин фонди бузург Эмомалӣ Раҳмон ҳамагӣ 12.5 миллион ё каме бештар аз 3%-ашро барои мубориза бо бузургтарин мусибати ба сари мардум дар 28 соли охир омада ҷудо мекунад. 12.5 миллион сомонӣ аз 380 миллион сомонӣ. Суоли матраҳ ин аст, ки раис ҷумҳур 367 миллион сомонии ин фондро чӣ кор карданист? Агар ҳамин маблағҳо барои ҳамин рӯзҳои сахти мардум масраф нашавад, пас куҷо хоҳад рафт? Баргардем ба ирсоли ихтиёрии маош аз тарафи кормандони соҳаҳои буҷавӣ. Бигзор ихтиёрӣ бошад ва Худованд ба якояки онҳо барои ин саховаташону дастгирии беморон аҷр диҳад. Вале инҷо ҳам суол пайдо мешавад, ки ин маблағҳо куҷо мераванд? То ҳоло ягон ҳисобот дар бораи ба куҷо масраф шудани кӯмакҳои хориҷиву дохилӣ нашр нашудааст. Касе ёд дорад? Касе дар расонаи хонд, ки то ба имрӯз мо хондем, то ба имрӯз шунидем, ки чӣ қадар созмонҳо, чӣ қадар кишварҳо ба Тоҷикистон миллионҳо миллион доллар кӯмак карданд барои пешгирии шӯии коронавирус. Касе намедонад ин маблағҳо барои чӣ коре истифода мешаванд. Ҳоло тибқи иттилооте ки расонаӣ мешавад, таъмини хӯрок, доруворӣ, лавозимоти ҳифозатии беморон пурра аз ҳисоби худашон аст. Дар аксар ҳолатҳо аз онҳо ҳатто барои ҷойи хоб пул талаб мекунанд. Ҳар рӯз ба мо нома омада истодааст. Ҳар рӯз мо даҳҳо нома гирифта истодаем. Киҳо 5 сомонӣ аз маҳаллаҳо ҷамъ карда истодааст, киҳо 10 сомонӣ аз кормандон ҷамъ карда истодааст, киҳо аз муаллимон пул ҷамъ карда истодаанд. Ҳамаш дақиқан бо суратҳо ба мо омада истодааст. Гузашта аз ин, ҳамин мардум аст, ки имрӯз барои табибон хӯрок мебарад, дастпӯшу ниқоб ва комбинезон мехарад. Даҳҳо ҳолати фурӯши ниқобу дастпӯшу либоси ҳифозатӣ чун кӯмак дарёфт шуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуданд. Ҳатто барои зидди уфунӣ кардани кӯчаву хиёбонҳо хона ба хона гашта ин мақомдорон маблағ ҷамъ мекунанд. Ҳаҷми кӯмакҳои дохиливу хориҷӣ ба даҳҳо миллион доллар расид. Шояд аз марзи 100 миллион ҳам убур карда бошад. Аммо то ҳол ҳеҷ мақоме барои 1 доллари он ҳисобот надодааст. Гӯҷо шуда истодаанд. 1 доллар ҳисобот нашудааст. Имкони зиёд вуҷуд дорад, ки қисми зиёди ин кӯмакҳо ба ҳисобҳои офшорӣ ё сандуқҳои масъулин фиристода шавад ва даҳҳо ҳазор аз нарасидани ниқобу дастпӯш сироят шаванду ҳазорҳо нафар аз нарасидани дору ё надоштани маблағ кушта шаванд. Ин имконият вуҷуд дорад, Аллоҳ нигаҳ дорад. Бинобар ин ҳанӯз ҳам ки дер нашудааст, бояд мардум даст ба кор шаванд. Вақти он аст, ки аз мақомот талаб карда шавад барои ҳар дирами кӯмакҳо чӣ хориҷӣ ва чӣ дохилӣ ҳисобот диҳанд. Бояд ситоди мардумие бо ҷалби намояндагони созмонҳои кӯмакрасон барои назорат аз болои масрафҳо, таъмини беморон бо дору, табибон бо лавозимоти муҳофизатӣ ва ғайра таъсис дода шавад. Ҳатман бояд ин кор сурат гирад. Чизи дигар, ба ҷои ин маоши як моҳамро гузаронидам, маоши як солаамро гузаронидам, ҳой мақомдорон, ҳой раис ҷумҳур, шумо ширкати Айресро лағв кунед, бартарафиш кунед. Дигар ин ширкат ба мо лозим нест, хусусан дар ҳамин рӯзҳо. Бигзор роҳи рафту омади Хуҷанд Душанбе бепул шавад. Ширкати Фарос ҳама ҳамон хидматрасониҳояшро аз байн гирад. Бас аст муфтхӯрияш. Ҳамин қадар ин деви ҳафтсарро мардум хӯронид. Дар ҳамин рӯзи сангинаш ҳар як маълумотнома пул, рақами мошин пул, суғурта пул, ҳар як қадами мардум пул меистад ва ҳамин пулҳо ба кисаи ширкати Фарос меравад. Ширкати Фарос моликаш ки аст? Аҳлу оилаи фарзандони раис ҷумҳур. Бигзор инҳо бартараф шаванд. Миллионҳо миллион доллар имрӯз ба ҳамин ҳисоб гузаронида шавад, ба ҳисоби ситоди мубориза алайҳи паҳншавии коронавирус. Аз он ки мардуми бечораро мегӯяд 10 сомон тею 5 сомон те, ин хубтар нест? Иттиҳоди Аврупо аз ҳукумати Тоҷикистон тақозо кардааст, ки журналистон набояд эҳсоси таҳдид ва ё зарурати муомила бо ҳақиқати касбӣ ва меъёрҳоро эҳсос бикунанд, ки ба кори онҳо расона, парвонаи кор ё аккредитатсия ва амнияти хусусии онҳо таҳдид кунад. Дастрасӣ ба интернети босуръат ва истифодаи бемонеаи захираҳои иттилоотӣ на танҳо барои кори озодии матбуот дар Тоҷикистон, балки барои рушди иқтисоди кишвар муҳим аст. Шарҳи ин хабар ва чанд воқеаву рӯйдодҳои дигарро дар гузориши ҳамкорам Сафия бишнавед. Консулгарии Тоҷикистон дар Истанбул аз кӯмаки мардуми турк, ки барои муҳоҷирон ҷамъоварӣ мекунанд, суистифода кардааст. Ин ниҳод на танҳо кӯмакҳоро аз номи ҳукумати Тоҷикистон тақсим карда, балки байни муҳоҷирон фарқгузорӣ намудааст. Тибқи иттилои манбаи Паём, як созмони хайриявии Туркия ба консулгарии Тоҷикистон кӯмаки башардӯстона овардааст, то байни муҳоҷирони тоҷик тақсим кунанд. Ин кӯмак шомили маводи хӯрока аз қабили биринҷ, орд, равған, шакар, чой, шириниҳо, макарон, марҷумак, нахуду лӯбиё, зайтуни консерва кардашуда ва баъзе ҳадяҳо будааст. Ҳамчунин бимкорти 50 лираӣ барои харид аз мағозаҳои Бим. Сафорат ба муҳоҷирон паёмак фиристода менависад, ки бино ба муроҷиати шумо ба консулгарии генералӣ оиди гирифтани кӯмаки ғизоӣ дар замони душворӣ, ки бемории COVID-19 ҷаҳонро таҳти фишор қарор додааст, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки рӯзи 5 май аз соати 10 то соати 14 ба бинои консулгарӣ бо шиносномаҳои худ ва аҳли оила бо шиносномаҳои ба мо ирсолшуда биёед. Аммо як рӯз қабл, яъне 4 май, бо шиносбозӣ қисмате аз кӯмакҳоро тақсим мекунанд ва ба қисмате аз онҳое, ки рӯзи 5 май ба консулгарӣ меоянд, бо ин баҳона, ки кӯмак тамом шудааст, танҳо бахше аз кӯмакҳои зикршударо медиҳанд. Ҳамчунин бештари муҳоҷирони барои гирифтани кӯмак омада аз бимкортҳо маҳрум мешаванд. Ин ҳам дар ҳолест, ки тибқи иттилои манбаъ, созмони хайриявӣ ба ҳар бастаи кӯмак як бимкорт ҳамроҳ кардааст. Ҳамчунин кормандони консулгарӣ қаллобиро дар сатҳи дипломатия ба иҷро расонида, кӯмакро, ки аз ҷониби созмони хайриявии туркӣ дода шудааст, кӯмак ва ғамхории ҳукумати Тоҷикистону пешвои ғамхори миллат муаррифӣ кардаанд. Амирқул Бобоев, муовини сардори раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар шаҳри Душанбе, бо гирифторӣ ба вируси корона бистарӣ шудааст. Як манбаи Паём хабар дод, ки Амирқул Бобоев, муовини сардори раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар Душанбе, 3 рӯз пеш дар бемористони касалиҳои сироятии пойтахт, воқеъ дар маҳаллаи Зарафшон, бистарӣ шудааст. Ташхиси ӯ вуҷуди бемории COVID-19 дар ҷисмашро тасдиқ кардааст. Як манбаи дигар аз шаҳри Бохтар гирифтории як парасторе, ки ба беморон дар хонаҳояшон расидагӣ мекардааст, хабар дод. Дар натиҷа шавҳараш Амонов Гулмурод ҳам аз ӯ сироят ёфта дар беморхонаи Қараболои Бохтар бистарӣ шудааст. Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон хабарҳо дар бораи боздошти 40% аз маоши омӯзгоронро барои мубориза бо коронавирус рад кард. Эҳсони Хушбахт, сухангӯи ин ниҳод, навиштаҳои Аъзамҷон Юнусов, як корбари Фейсбукро, ки навишта буд 40% маоши омӯзгоронро барои мубориза бо COVID-19 боз медоранд ва омӯзгорон аз 40% маоши худ маҳрум мегарданд, рад карда гуфт: ҳеҷ дастуре нашудааст, ки маоши омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ барои мубориза бо COVID-19 равона шавад ё қисме аз он барои он кор боздошта шавад. Эҳсони Хушбахт мегӯяд, омӯзгорон маоши худро пурра мегиранд ва ба ҳар гуна овозаҳои беасос бовар накунанд. Аммо як омӯзгор дар тамос бо радиои Паём тасдиқ кард, ки дар воқеъ қисме аз маоши онҳоро муҳосиб надодааст. Манбаи мо нақл кард, ки ба гуфти муҳосиби мактаб, тибқи фармони боло бояд барои масрафи мубориза бо паҳншавии коронавирус қисме аз маоши муаллимон боздошта шавад. Намояндагиҳои дипломатии кишварҳои аврупоӣ аз ҳукумати Тоҷикистон тақозо карданд, ки ӯҳдадориҳои байналмилалиашро дар заминаи таъмини ҳуқуқи башар иҷро кунад. Дар изҳороте, ки рӯзи 5 май аз ҷониби намояндагии Иттиҳоди Аврупо, сафоратҳои Олмон ва Фаронса дар Тоҷикистон нашр шуд, Нақши муҳими васоити ахбори умум ва рӯзноманигорони касбии тоҷикро дар марҳилаи пандемияи COVID-19 таъкид шудааст. Дар изҳорот омадааст, дар замони номуайянӣ дастрасӣ ба иттилои боэътимод ва воқеӣ муҳим аст ва пандемияи ҷаҳонии COVID-19 бори дигар собит кард, ки иттилои саривақтӣ ва дақиқ метавонад ҷони инсонҳоро наҷот диҳад. Иттиҳоди Аврупо аз ҳукумати Тоҷикистон тақозо кардааст, ки журналистон набояд эҳсоси таҳдид ва ё зарурати муомила бо ҳақиқати касбӣ ва меъёрҳоро эҳсос бикунанд, ки ба кори онҳо расона, парвонаи кор ё аккредитатсия ва амнияти хусусии онҳо таҳдид бикунад. Дастрасӣ ба интернети босуръат ва истифодаи бемонеаи захираҳои иттилоотӣ на танҳо барои кори озоди матбуот дар Тоҷикистон, балки барои рушди иқтисодии кишвар муҳим аст. Изҳороти сафирони кишварҳои аврупоӣ дар ҳоле нашр шуд, ки кормандони расонаҳои хабарӣ дар Тоҷикистон мегӯянд, буҳрони коронавирус мушкилоти озодии баён дар Тоҷикистонро аз гузашта ҳам бештар доғ кард ва журналистони мустақил аз дастрасии нокофӣ ба иттилои воқеӣ ва расмӣ, набуди тамоси миёни матбуот ва ҷомеаи шаҳрвандӣ бо давлат ба ҳангоми қабули қарорҳои муҳим ва сензураи COVID-19 интиқод карданд. Ҷамшед Нарзуллоев, сардухтури бемористони хусусии Авис дар шаҳри Истаравшан бо гирифторӣ ба вируси коруно бистарӣ шудааст. Дар ин бора аз бемористони Авис ба Паём хабар дода гуфтанд, ҳини гирифтории Кароматуллоев Эҳсонуллохон, муовини директори ширкати Оби Зулол, ки чанд рӯз пеш дар натиҷаи гирифторӣ ба коронавирус фавтида буд, қабл аз маргаш дар хонааш ӯро Ҷамшед Нарзуллоев муолиҷа карда будааст. Тахмин зада мешавад, ки ба Ҷамшед Нарзуллоев ҳини муолиҷаи Кароматуллоев Эҳсонуллохон вируси коруно сироят кардааст. Сабаби марги Эҳсонуллохон Кароматуллоевро аз дарди қалб унвон карда буданд. Аммо як манбаи Паём гуфта буд, Кароматуллоев ягон намуд бемории қалбӣ надошт ва бо сабаби нафастангӣ ва зуком бистарӣ шуда буд. Гуфтанист, як манбаи мӯътамад аз ҳукумати шаҳри Истаравшан, ки нахост номаш ифшо шавад, дирӯз ба Паём хабар дода гуфта буд, дар давоми як шабонарӯз дар Истаравшан аз бемории COVID-19 27 нафар фавтиданд. Гуфта мешавад, олудатарин минтақа ба вируси коруно дар Истаравшан маҳаллахонаи Боғот будааст. Тамошобинони гиромӣ, инҷо ниҳояти барномаи имрӯзии мост. Барномаҳои дигари моро дар пойгоҳи Паём нуқта нет ва шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. Хайр, то рӯзи дигар. Дар фазои сиёсат садои ҷадид, Радиои Паём, илм, фарҳанг, навид, Радиои Паём, машварат, баҳс, гуфтушунид. Дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопаём нуқта нет.